ассалому алайкум дӯстони азизи гиромӣ, ҳамкорони азиз. Ин аллакай каталоги рақами 10 сар шуд. Ин каталог то 26 июла кор мекунад. Барои ҳамин беҳад аксияҳои калон рафтестай, скидкаҳои калон рафтестай. Барои ҳамин биёед якҷоя ҳозир дида мебироем чӣ хели скидкаҳо рафтестай. Якум ин мана ин шампунои ботаника, ино нав шудан. Мана аҳамиятетон беҳад як аҷоиб шудагиян. Буашонам дидам, буашонам аҷоибай. агар ки шумо ба каталог бошад, метавонем болои мана ин корзинкачода зер кунед, дар бораи ҳамаш бо шумода маълумот мебиёяд. мисол хеле меҷиқӣ мана дар бораш ва мисол ки маълумот гиред мешавад. ва ботаника полни скидкаи мисол набори калон шудаги мана ҳар хел шампун, балзамош, мана хеле спрей барои мӯи сар 10 намуд хосият дорад. анамин спрей мана балзамош, маскаош, мана хеле равғанош, именно барои мӯи сара ғафз кардан, хеле маскаош, ҳамаш биромадагияй ботаника беҳад вай калон кати, амин набори калон кати биромадагияй. дальше мо ба мани хеле вай шудеста ози 50% купон сар шудагияй. мани хеле 50% скидка. ин чияй? вақте ки заказ мезанем, барои ҳар як закази где-то 999 рубл да заказ мезанем, барои ҳар як заказаш мани хеле онлайн купон мегирем. ин дасттон ба намебиёд онлайнай. ана баъд вақте ки каталог тамом шуд, баъди 26 шумо метавонед ки анамин купонода чандтае ки купон доред, ҳамуқа чиз арзон гирен. якта купон якта скидка метиҳад. мана уход за кожаи гуфтагиай, барои рӯ, барои мӯи сар, парфюмерия, косметика, полни ҳамин хеле чизое, барои хона ягон хел средство, полни ҳамин чизое шумо метавонед ки барои саломатӣ маҳсулото, гигиена, ай ҳамин чизо метавонед ки чикор кунед. каталоги 12 яъне ки ҳамин каталоги 10 ва каталоги 11 ҳам купон ҷамъ мекунем. ай каталоги 12 аллакай ҳамин купонода метавонед ки маҳсулотая чикор кунед, арзон бигирен. дар шимани хеле оби тиллоидаям беҳад мисол вай омадестай. ҳозир скидкаи калон медонед, ино беҳад қиматан. ҳозир ҳам хеле скидкаи калон омадагияй оби тиллоида. тем более мана патчиша бисёриҳо дӯст медоранд, таги чашм ба мемондагиша. ин ваям скидкаи калон омадагияй. дальше бо мана мисол коллаген набородаям скидкаи калон омадагияй. ай иноям метавонем ки мисол бинетон обязательно коллаген набороям скидкаи калон кати омадагияй. ва мани хеле мана акса омадагияй. сетта мегиред чорумангиш, яъне ки ай ҳама арзонаш шумода падаркада мебиёд. масалан сетта се намуд чиз мегирен, чорта чиз мегирен, чорумангиш, ай ҳама ҳамун байни чизое ки гирифтагиян арзонаш шумода ҳамин хел бепул падаркада мебиёд. ҳамин хеле аксия ҳастай, дида бироятон мешавад. дарши косметикада скидкаи калон омадагияй. аҳамияти дута гирен 175 рубл, сетта гирен мисол 155 рубл. нархи тоҷикиш ҳамин хел болош ба ҷиқем мебирояд. нархи тоҷикиш сетта гирен бо арзон мебиёд ҳар як донаш. ҳамин хеле скидкаҳо омадагияй. дарши парфюмерияда скидкаи калон омадагияй. мана парфюмерия медонем ки Shameless чӣ хеле парфюми хушрӯай. мана духиёш скидка, ҳамаи ваёш скидкаи хушрӯда омадагияй. ҳамаи ҳамин парфюмҳо скидкаи калонда. ана баъд Forest парфюм женскиш не мужскояш беҳад арзон омадагияй. ин мужскои худаш 300 чанд сомон месита, ҳозир 110 сум ба ҳамин омадестай. аҳамияти ин беҳад парфюми аҷоиботай. барои ҳамин чизода аҳамиятетон. хоб парфюмои 30-35 миллиграмма беҳад скидкаи калонда омадагиян. ман аллакай мужско женский карда заказ карда гирифтам. аҳамияти сетта гирем вообще бо арзон омадестай. мана Валентин юдашки розашам пурсидестам. мана ҳамин хеле скидкаи калонда омадагияй. солнцезащитао скидка шудагиян. солнцезащитоям хушрӯ афзодан. дар шимани кремо барои маршино, иноям мана наборош кати скидкада омадагиян. ва мана ин сивриткао, баъд мана ин кремо барои маршин беҳад кремои хушрӯанд, иноям скидкадаан. аҳамияти полни наборои калон барои рӯ, ҳамаи ҳамино скидкаи калон кати ҳозир омадестанд. мана ин гиалуронка ҳамашон ҳамино скидкаҳои хушрӯ кати омадестанд. ҳамин чизода аҳамияте касе каталог надорад. мана барои шумо нишон додестам ҳамин чизоя. бо аҳамияти мани мармеладки мултимишки барои иммунитети кӯдака мебардорад. ҳар хел витамино дорад. мармеладки ҳалол сертификат дорад.
беҳад арзон 595 рубл омади 65 сум 75 сум ҳамиқа мешавад. хушрӯи баъд арзон омада ки аҳамияте ино 110 ам одамо гирифтан. хушрӯи мақсад эффектиш беҳад зурай. мана полни детский наборо скидка шудагиам. баъд мана хеле аксио шудагиай. мана витаминое ки мо ба беҳад лозимай калтсий, магний, цинк бо витамини С, витамин Д3, железа, куркума. мана аксаш чихелияй 4 мегирен 4 мангиш падаркай. мақсад 4 мезанин 4 мангиш падаркай. магний, хром, L-карнитин барои хароб шудан фоида мекунад. анамин чизо мана 4 мегирен ай ҳамино 4 мангиш падарка меғалта шумода. мана бо магний ҳастай, цинк ҳастай, аквамин баланс ҳастай, витамини С ҳастай, таурин ҳастай, радиола ҳастай барои энергия иммунитет хушрӯй. пони анамин чизо мана аксаи калон барои дил коэнзем Q10 ҳастай, селен ҳастай, мана витамини А, Е, С ҳастай. мана ин чойоям бинен 2 мегирен 3 мегирен 3 мангиш падаркае мақсад. ин чойоям ҳар хел намудай мана лёгкость дыхания, диабетический, барои желудка, барои кирм, барои даруна тоза кардан, барои зрения, барои вес, барои сахар, барои устухоно, барои ҷигар ва ғайра. беҳад чойи зур антистресс ҳастай. баъд мана ин вай ҳастай ку ман хеле барои мешиштагӣ ман хеле курпача мегӯем. сидения анамин беҳад арзон омадагиай. ҳозир 745 сум гидета 80 суми мешавад. беҳад арзон омадагиай. аҳамияти амин чизода ин чиз редка арзон мешавад. барои ҳамин успед карда заказ карда гиретон дӯстони азиз. полни амин маҳсулотҳо барои саломатӣ скидкаи хушрӯдакатӣ омадагиай ҳозир. ана баъд касе ки нав аъзо шуда заказ зад ё ки набошам каталоги гузашта аъзо шудагӣ буду ҳоли ягон бор заказ назадагиай бароятон мана беҳтарин аксия то 26 заказтона аз 225 аз 230 сум мезанем 20% скидка мегирен ва баъди 26 закази навбатитон кати бачения 135 сомон полни анамин набора падаркада мегирен. дар инҷа мана гел капсула для стирки беҳад чизи хушрӯай эффектиш зурай. ана баъд барои посуда шудан ана баъд универсали мана хеле крем ин ҳама ҷоя ба ин крем тоза кунем мешавад. рӯёи мизу ҳама ҷоя тоза кунем мешавад. хушрӯ тоза мекунад. полни анамин набор шумода бепул падарка мешавад. барои ҳамин успед кунедтон.